падари Абу Али ибн Сино Абдуллоҳ аз тоҷикои Балх, яъне территория имрӯзаи Афғонистон, дар замони подшоҳигарии Нӯҳ ибн Мансури Сомонӣ ба Бухоро мебиёд ва Ситорабону ном тоҷик духтараи бухорогиро дӯст медорад ва ҳарду хонадор мешаванд ва соли 980 Абу Али ибн Сино дунёба мебиёд. Сино баробари табиб буданаш каму беш шеър ҳам менавист. як шеърашро мехоҳам ба диққати шумо ҳавола созам ва баъд аз он як мисол оварда таҳлили ҳамин шеър, яъне мақсади Синоро мегӯям, баъд аз он тарҷумаи Синоро агарчи Абу Али ибн Сино дар асри 10 шеърро навист ва эҷод кард ва зиндагӣ кард, дар асри 20 ба забони русӣ Герман Плисецкий аз забони тоҷикӣ тарҷума карданд ва аз забони тоҷикӣ, яъне аз забони оригинал ба забони o'zbekӣ Шоҳ Ислом Шоҳ Муҳаммедов ҷудо хушро тарҷума карданд. Сино мегӯяд: бо ин дусе нодон ки чунин медонанд, аз ҷаҳл ки донои ҷаҳон ононанд. хар бош ки ин ҷамоат фатри харист, ҳар кӯ на хар аст кофараш мехонанд. яъне дусета одамҳои хартабият пешат бимбиёд ва гуноҳат набудаги як масъала ба туя айбдор мекунанд, гунаҳкор мекунанд. гарчанде ки ту ҳақ бошию хуб хушгӯӣ виҷдон азоб медиҳад. агар гӯӣ ки ман гунаҳкор нестам, яъне саликак давлениша дода, яъне газаша дода, агар гӯӣ ки хатои ман нест дар ин масъала ва ҳақ будани худат ва ноҳақ будани вайҳоя исбот кунӣ, даҳнаша мепӯшад, яъне чет барафта ончунон тарафи ту нигоҳ карда ҳангаз мезанад ин дусе хартабиат одамҳо, яъне фақат ё муҳокима мекунанд. ягон тарҷима: o'zni dono bilgan u 3-4 nodon, eshak tabiatin qilur namoyon. ular suhbatida sen ham eshak bo'l, bo'lmasa kofir deb qilishar e'lon. Xudo hofiz.